Салом алейкум, дӯстони азиз, бонвони меҳрубон ва обуначиёни беҳтаринам. Хушомаден ҳама каса ба канал. Шумо дар канали Маҳина Таҷричка қарор доред. Бонвони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Хубии шумо орзуи маҳа. Имрӯз мехоҳам дар видео самбусаҳои турецкиро нишон диҳам баъри шумо. Дар инҷа барои хамири самбусамон дар кор мешавад як хазяюшка, як разрехител, як сметана. Анамиқа чиз дар ҳамаи самбусаи моро хамираш дар кор мешавад тамом. Фикр мекунам ки осонакай. Тавсия метиҳам ки шумоам барои аҳли оилаатон тайёр кунед, маъқул мешавад. Инами хазяюшкара хушрӯвак ай тёрка гузарондем. Хушрӯвак аку мегирем, чӣ мекунем шон? Ранги умоч мекунем. Як дона разрехителам дар дуруни ҳамин орд меандозем. Умоч кишидак хушрӯ якҷоя шавад, ягон гар маскаш намонад. Хушрӯваки якҷоя кишид, мо метавонем ки сметанаро ҳамроҳ карда хамирмона чӣ кунем, сахтакак бушурем. Инам чӣ хеле ки шумо дидестен, хамири мочиш тайёр шид. Ина сметанарам андохтестем. Хушрӯ карда аку хамирша мешӯрем. Баъд ба қисмҳо тақсим мекунем. Аз сабабе ки ман ҳамин зволҳома калон-калонтар гирифтам, чи айма 15 дона шид. Шумо метавонед ки ҳамуро майдатар бигирен, 20 дона мешавад. Ман калонтар кардам ша. Инам хе ба қисмҳо тақсим кардам. Баъд мондум дам гирифт то фарш тайёр карданма хушрӯвак ёру гирифтан. Рӯша ба як клёнка маҳкам кунен ҳатман, ки қоқак нашавад. Салом бонувони азиз, фурсати он расид ки ман худро ҳамчун тоҷикзане ки унвони бриллиантови майстриро дар ширкати Атомии Корея соҳиб гаштааст шинос намоям. Исмам Шоира. Тӯли 1 сол аст ки аъзои ин ширкатам ва бо сари баланду дили пур ба шумо мерасонам ки беҳтарин ширкат, беҳтарин кор, беҳтарин маҳсулотҳо барои зебогӣ, барои саломатӣ ва дар навбати худ даромадҳои пулиро аз ширкати Атомӣ гирифта метавонед. Маблағҳое ки айни ҳол дар навор мебинед, ин ҳама самараи меҳнатам дар ширкати Атомист. Бонувони азиз, айни ҳол маоши якмоҳаи ман аз 200 000 рубли русӣ иборат аст. Бо дараҷаи фаъолияти кориям рӯзторӯз маошам зиёд гашта истодааст. Бонувони гиромӣ, метавонед бо ширкати мо ҳамкорӣ намоед ва хусусан худи ман Шоира роҳу равиши корро ройгон меомӯзонам. Барои маълумоти пурра оиди кор метавонед ба рақамҳои рӯи экран занг бизанед. Духтарон, ман ширкати Атомиро шуморо тавсия метиҳам. Барои чӣ? Барои он ки ман то вақте ки мутмаин нашидам ки ин ширкат чӣ гуна ширкат аст, чӣ гуна кор мекунад, чӣ гуна маҳсулот дорад. То вақте ки нафаҳмидам, аҳамият дода бошен, то иқа вақта ман дар шумо тавсия намедодам. Манам ранги шумо аввалда бовар надоштам. Баъдан ки худ ба кор даромадам, дидам давудрӯ чӣ гапай, чӣ хабарай, маҳсулотош чӣ хелеай, ай ҳамаи ин огаҳ шидам. Ана акнун бо дилу пур шуморо гуфта метавонам ки ширкати Атомӣ беҳтарин ширкат аст. Шумо низ метавонед ки ба дили пур, бе ҳарос, бе ягон дудилагӣ метавонед ки дар ин ширкат даромада кор кунед. духтарон, ин кор вобаста ай худтон аст. духтарон, ман дидам, ман пулгирии анамун коргароро дидам дар группа. Баъдан дар оҷа дидам чӣ хеле якдигарро дастгирӣ мекунанд. Дар оҷа бисёр чизҳоро мебинӣ. Инҷа ягон ҷои тарс надорад. То 6 моҳ ту метавонӣ ки ҳеҷ чиз нахарӣ. Просто регистратсия мешӣ.
мебинӣ, месанҷӣ. Вақте нахости, ту харид намекунӣ. Агар ки мутмаин шидӣ ки ту дар ин ширкат кор мекунӣ, баъдан метавонӣ ки ба миқдори 200 сомон харид кунӣ. Лекин ҳеҷ кас шуморо маҷбур намекунад ки ҳамин ту ҳозир регистратсия шудӣ, ҳозир дар омада ту бояд 200 сомон ба ягон чӣ харӣ. Ин хел гап нест дар ин ширкат. Шумо кай дар ин ширкат регистратсия мешавед, дар группаҳо дохил мешавед ки дар уҷа шумо мебинед ки чӣ хел ширкати честне, чӣ хел ширкате ки набуд ҳамин хел ширкат. Одамо ай бисёр ҳамин хел фирмаҳо фреб хӯрдагианд. Барои ҳамин ман занҳо шуморо мефаҳмам. Барои он ки бисёр бигем ки шата хӯрдагин. Не ки иҷа ухе нестай ки ту ягон пул бояд бимонӣ ки бисӯзӣ ё ин ки харид кунӣ ки уборта фурӯхта натонӣ. И хеле нестай дар иҷа. Духтаро бе ягон дудилагӣ ман шуморо тавсия метиҳам ки ба ҳамин номерҳои ватсапе ки дар рӯи экран мондагӣ бе ягон дудилагӣ даромада занг занен. Шуморо кора беҳад осон карда мефаҳмонанд. Як телефони ватсапдор шумода дар кор мешавад тамом. Бе ягон пул, бе ягон пешпардохт, бе ягон чиз бигем ки ту метавонӣ ки хита бисанҷӣ. Вақте хита санҷидӣ, дили дар худат пур шуд ки ҳа ту действительно кор кардан метавонӣ ки мебинӣ ки дар уҷа чӣ хел кор осонае. Метавонӣ ки ана он вақта баъдан ба хита ягон зубной паста или ягон шотка. Не ки уҷа дар беҳад маҳсулотҳои босифат дорад. Беҳад ман маҳсулотҳошда гап надорам. Ирам гуфта гузарам ки як зан буд 14 сол буд ҳомиладор нашида буд. Баъди 14 сол ки инами хемохем меган знаменити ами маҳсулотошон ай рӯи инами ҳомиладор шуда зан як намуд гирья мекунад, як намуд ба ҳаяҷон гап мезанад ку ҳеҷ ногуфтанӣ. Вай шумо кай дохил мешавед дар ин ширкат, баъдан мефаҳмед. Баъдан мегӯед ки ман чӯба дер кардам. Хайр духтаро, самбусаро идома медиҳем. Ба ҳамон номерҳои рӯи экран буда занг занен. Мо ҳамин хел самбусаакҳоро чӣ хеле ки дидем, фарш мондем. Ман дар ӯ видеои дигарим тарзи дар уҷа самбуса карда будам, фарш тайёр кардана ман уҷа шумода нишон дода будам. Барои ҳамин икара нишон додам, лекин дар уҷа просто ҳамин мурчу зира ҳамин чизо намак андохтан дар кор буд. Уҷаша ба фикрам ки нишон надодам. Инам хеле хушрувак фаршам мемонед духтаро. Дар ӯ тарелкае ки дидестен уҷада помидорае. Ман аввал маҳкам мекунам, баъд помидора мемонам. Нимша маҳкам мекунам, баъд помидора мемонам ки анам болошда бестад, дуру надурояд помидор мегум ман. Барои ҳамин баъдан як дона ҳамин кубики сира анам болошда мемонам духтаро. Ина чӣ хеле ки дидестен хушрувак ҳамаша дар ҳамин видео нишон додагиам. Инам хел кунен. Маззашда гап надорам. Маззаш беҳад бамазза. Ирӯз ки 23 феврал буд, ман барои бачаҳома, барои шавҳарма ай ҳамин самбуса тайёр кардам. Хеле хурсанд шиданд. Хаяку мо занакои хонашин ай дасти мо ҳамиқа кор мебиёяд. Мо наметонем ки падарка харем, чӣ кунем. Ай дастмон ҳамиқа кор мебиёяд ки чизҳои болаззат тайёр кунем. Ирӯз ман ҳамин самбусара барои чӣ тайёр кардам? Барои 23 феврал бигем тайёр кардам. Инам хеле хушрувак помидор мондум болошда, як кубики сир мондум. Инам та маҳкамшон кардам. Ягон мушкилӣ фикр мекунам надора. Ҳамин чизе ки ба ҳамин лозим мешавад дар ин самбуса, чӣ коре ки кардан дар кор мешавад, ҳамаша фикр мекунам ки дар видео гузоштагим духтаро. Инам хеле мегирем, хушрӯ тунукшон мекунем. И хамири мо камтар нозукае. Ана барое ки маска дора. Тез вай мешавад, мулоим мешавад. Инам хеле тез-тезак ман печондум шону.
боз як чанд донаи дигаша дига хел печондум. ҳозир дар видео нишон метиҳам ки чӣ хел ма дигароша ба кадом тарз печондум. баъдан духтаро ма ҳамаи шумо беҳад миннатдорум барои комментарияҳои хубтон, барои дастгириётон. ма мегӯм ку ма як бандаи дӯстдори худо ҳастам ки дар муддати кӯтоҳ ҳамаи шуморо ба даст овардам. Шумои беҳтаринҳоед. Ман беҳад шуморо дӯст медорам. Чӣ хеле ки шумо мебинед, ман зуд комментарияҳои шуморо ҷавоб метиҳам. Ман мехоҳам ки комментарияи ман чӣ мегӯянд, живой бошад, зинда бошад, одамош ба якдигар суҳбат кунанд. Чӣ хеле ки шумо мебинед, ҳар як гапе ки шумо менависед, ман дарҳол ҷавоб мегардонам, дарҳол. Дар оҷа як зан хоста буданд ки, як апаҷони мо хостанд ки мо ширбиринҷ тайёр кунем. Насиб иншааллоҳ дар комментария нависта буданд. Айбан як-ду рӯз гузашт. Ман бахшиш низ пурсидам. Кӯшиш мекунам пагоҳ анамин ширбиринҷи ҳамин апашкара тайёр карда дар канал гузорам. Баъд духтаро мехоҳед дар канал бисёр чиё дидан мехоҳед, дар комментария метавонед ки бинависед. Ман нигоҳ мекунам, расшод мегирам. Ин рӯзаш натонистам, пагаҳаш натонистам, рӯзи дигараш ҳатман ӯ чизе ки шумо хоҳиш мекунед, ман ӯ чиза тайёр мекунам. Видеоҳом барои шумо духтаро. Барои ҳамин ман комментарияҳои шуморо ба назар мегирам. Комментарияҳои хуб менависед, дуоҳои хуб медиҳед. асоби нами падару модар ма раҳмат мегӯед. Ман бениҳоят хурсанд мешавам. Инам хеле духтаро, инаи дигариша дидем ки чӣ хеле печондум ман. Ҳамаша як хел напечондум, бо иша ина чӣ хеле ки дидестед. Дар видео гуфта гузаштам ки мисли кӯҳ анам хел печондум ёша. Инам хеле духтаро беҳад хурсандам. Сафи мо зиёд шидестай. И ҳама ба дастгириҳои шумо духтаро. Намо як лайке ки мемонед, як комментарие ки менависед. И медонед, и просто так лайк нест. И просто ҳамхел комментария нест духтаро. И ана ҳамин ютуб худаш ҳамин чиза талаб мекунад. вақте ки шумо лайк мемонед, комментария менависед, ютуб мегирад ҳамин видеои маро паҳн мекунад, ба дигарҳо паҳн мекунад. баъд метавонад ки одам бисёртар даромада обуначиёни мо, оилаи мо калонтар шавад. барои ҳамин духтаро анамун лайк, анамун комментарияи худа дариғ надоред, ҳатман бимонед. инам хеле мо ҳама акша печондем. ӯ боло шуда сафеда ки дидестем, вай сирай. ва шуморо гуфта гузаштам ки як кубики сира мемонем болои помидорда. хушрувак тухм шон мекунем, кунҷид мекунем шон. инам хеле ба инами дар духовка монда сирха карда мегирем. ина чӣ хеле ки шумо дидестед, чӣ хеле самбусакҳои мо хушрувак тайёр шид. инам хеле духтаро, шуморам барои оилара тайёр кунед, беҳад маъқул мешавад. ман тавсия метиҳам шумода. ина бо боло шуда майонез кардам, уш укропай украшение кардам. ҳар хел ки мехоҳед шумо бикунед духтаро. хайр духтаракҳои асали ман, дастгириро фаромӯш накунед. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. видеоҳои ман барои шумоай. шуморо ба худованд месупорам. хайр духтаро, то видеоҳои оянда дуогӯ бошед дар ҳаққи мо. хайр духтаро.